салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. тамошобинони азиз, имрӯза навор мешавад аз бозори Корвон. Либосҳои занона ва мардона беҳад либосакҳои хушрӯ доранд. Тарафи тиллобозор 10-ум дарвоза 10-ум қатор. Ман рақамҳои ватсапшона мемонам. Касе дар доставка дар кораи марҳамат нависен, хоҳем биёен аз пеш бинем, борошон арзон хушрӯ. Мана инора бинен. Ино мужскоя. Ино чанд тоқая, на? Чандан? 190 сомон размер дора? Размер доран. Ира бинен. А ин намудо чи? Не ғавсак. тамошобинони азиз, шумо медонед ки ширкати Фаберлик яке аз бойтарин ширкатай. маошое ки ин ширкат метия, ягон ширкат чени ино маош наметия. ин қадар бонусе ки дора компанияи Фаберлик барои коргарош пешниҳод шудагиай, ягон ширкат ин хеле бонус наметия духтаро. бовар кунед, ҳозир занҳои тоҷики мо дар ами миёни 2-3 соли охир аллакай пешрафта шудагиянд дар компанияи Фаберлик. аллакай аз ҳисоби ин компания хонаву дар гирифтагиянд, мошин гирифтагиянд, маошҳои хуб мегиранд. шумо низ метавонед кор кунед духтаро. аз дасти шумо низ мебиёя. дар хона нишастагиен, дар пеши фарзандонтон. фақат як телефон дар кораи тамом. анами хоҳараки мада бинависен, фаҳмондан, регистратсия кардан ҳамаш беплай. шумо нависен, кора мефаҳмонандтона. баъд духтаро ин гурӯҳ беҳтарин гурӯҳае ки дастгирӣ мекунад одама то маош гирифтана дар ин команда шуморо дастгирӣ мекунанд. нависен духтаро, албатта пушаймон намешавен. бо бинед чӣ қадар падаркаҳо беғарз аз падаркаҳои ваямин компания бо директор шумода падарка метия. намихе чалои тилло, дастаҳои гул, гапҳои хуш. нархш 130 ина 130 сомон. бомбер чи? ана сифати нағзш бомбер 190 сомон. мужской размер доранд. инаш бошад рубашка диден ғавсакай клеткаги 130 сомон. мана инаям хушрӯ. ба брижоотон чанд смеян? брижои хушрӯ духтаро качествашда гап нест. ина барои шавҳаротон метавонед омада гирен 190 сомон. рақамҳои савдогарам ҳам мемонам. шумо бо метавонед мустақилона дар бораи анами нархҳо ҳамроҳи хучон гап занед. ҷинсотон ай чанд сомата чанд сомай? ана ҷинсои мужской 140 сомонӣ. мана чанд намуд дора? фасонак хушрӯ. ина бинен. иҷада ино ҳамаш 190 я? ина ҳамаш новинкаҳо беҳад качествои нағз. дар ҳақиқат ҳам материалош хушрӯай духтаро пат намезананд. мана метавонед ки дархостам кунен 190 сомонӣ. иҷа интихобш зиёдай. ҳама намуд ҳаст. ина бомбера бинен. бомбер бо дигар рангш. дидед ҳами брижоот дигар ҷода 300 сомон будай. мана ин нуқтаи савдо да бошад 190 сомон. бо арзон мешава. аз пеш биёен. ино ҳамаш 130 сомонӣ. не рубашкора бинен 130 сомонӣ. ҳар хелаш ҳаст. мана футболкаотон чандиян? футболкаҳои ҳар хела доранд 90 сомон. баъдан ҳозир либосҳои занонарам нишон метиҳем духтаро. двойкаҳои фасон доранд. хеле двойкаҳо то ҳол набуд. ина поёнаш кожаяй. двойкара бинен чӣ хушрӯ 250 сомонай. бо арзон мешидай. чандта ранг доранд. мана ино бо арзон мешаванд духтаро. марҳамат метавонед нависен шуна. стилш фасонак, поёнакаш кожанояй. мана ин тараф киёптовияй арзонтарай. баъдан аз ин бо чанд ранги дигар дорад. рангошон бисёрай. марҳамат духтарако. ира бинен чиқа рангои хушрӯ. мана сери дора, бирӯзовӣ дора, мана сабз дора. диден? фасонакан 250 сомон. бо арзон мешаванд духтаро. мана
инчунин духтаро ана ин моделиш ҳаста 250 бо арзон мешан ино. Мана новинка. Ҳамин хоҳарак да нависед, рақамҳои телефоншона мемонам. Барои доставка бо пурратар шумода маълумота мефаҳмонанд. Ана духтарако ине киртора бинен чӣ хел хушрӯ. Ино 190 сомонӣ. Ғафси фасонан, материалошон беҳад ғафсаи духтарако. Баъдам хе украшения дора. Бори новинка. Ина ма рақамҳои ҳамин хоҳара мемонам. Бо ҳамроҳи хучон ҳамсӯҳбат шавед дар бораи доставка. Чанд та ранг дорада? Ина сериша бобинед чӣ хел хушрӯвай. Размерашон чӣ хел боша? 48 то 56 размер ҳаст тамошобино. Мана духтаракоира бинед чӣ хел хушрӯ замшай материалаш хушрӯи бад 220 сомон. Мана пончо арзон. Рӯзҳои наздикам қабборо бисёр мебиёям барои ҳаваи айҳозира духтарако и хоҳараки мада бинависен бо шумода суратора мепартоя бо шумода борои новинкара гап мезана ки кадомош мебиёянд. Оварӣ дорум ки маъқултон мешава. Бинен арзонай борошон ҳамаш арзонай. Бо ин чизе ки ман шумода нишон додум ҳаминора бо арзон карда метия беғарз аз он нархҳое ки ман гуфтам бо азодам арзон мекунанд. Мана ин бомберошон хушрӯи бад ғавсак начос доранд.